Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем. Аз ин тараф ро ба сӯи шаҳри Душанбе, дар инҷо ро ба сӯи ҳайкали Модар ва дарвозаи Ромид. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз, аз дарвозаи Ромид тақрибан 4 километр мебошад. Бисёр бад гап мезанем, рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин тараф дарвозаи Ромид аст. дар инҷо обтови бозорча мебошад ва дигар чизҳои даркорӣ ва хонаи фурӯшии имрӯз замон дар маъна ҳамин гардиш мебошад. дӯстони азиз, маршруткаи ду мегардад, мактаб, садик ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона бошад. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ, сарҳади ҳавлӣ дӯстони гиромӣ то маъна ҳамин битона мебошад. 7.5 сотиқ замин аст. ҷамоати Нумон Розиқ, кӯчаи Кофиён, хонаи рақами 41 дӯстони гиромӣ. Марҳамат, то маъна ҳамин ҷа дӯстони, то маъна ҳамон мошини сафеда ҳамаи раҳ асфальт мебошад. минтақаи обод аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 7.5 сотиқ замин мебошад ва 5 дар хона дорад. чӣ хеле ки мебинед, ҳавлии чоркунҷа ҳаст, боғча ҳам дорад. овози дарёи Кофар ниҳонро фаҳмида мешавад дӯстони азиз. об доимӣ мебошад, об овардагиян, мактаб, садик, масҷид, маркази тиб, якчандта махӯзаҳо ҳамашон дар наздикии ҳавлӣ мебошанд дӯстони азиз. ҷамоати Нумон Розиқ, чӣ хеле ки мебинед, бинои истиқоматӣ иборат аз 5 дархона. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона ва дар инҷо бошад боз 4 ҳуҷраи дигар, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. дар берун ҳам ҳоҷатхона ҳаст дӯстони азиз. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз меҳмонхона мебошад, меҳмонхонаи мардона. хона дута кондитсионер дорад, якумаш дар ҳамин ҳуҷра. чӣ хеле ки мебинед, ҳуҷра таъмири зебо дорад. ҳамаи ҳамин хонаам таъмири зебо дорад. дар инҷо дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, як коридори калон, ошхона ва дар инҷо боз 3 ҳуҷраи дигар, панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. ошхона дӯстони гиромӣ, хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад, яъне кухни гарнитур, плита, уголок, қолино, пардаҳо ҳамаашон меистанд дӯстони азиз. ҳавлиро мехаред, медореду зиндагӣ мекунед. ва дар инҷо боз як коридори калон, дуюм, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, дар ҳама хонаҳо батарея часпондагиян, яъне отопление дар ҳавлӣ ҳаст. катёл дорад ҳавлӣ. дар коридорам батарея часпондагӣ. тирезаҳо решотка. ва ин чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар коридорам батарея ҳаст. ва ин бошад охирон, яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. дуюм меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. якум меҳмонхона, ин меҳмонхонаи мардона. дуюм меҳмонхона, ин меҳмонхонаи занона дӯстони азиз. ва дар инҷо тамошобинони гиромӣ, ҳаммом калон аст. дар даруни ҳаммом батарея часпондагӣ. ва ин ҳоҷатхона, термекс ҳаст.
нархи ҳавлӣ бошад дӯстони азиз 600 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Барои харидорҳои аниқ савдои хуб мешавад дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷои барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. инҷо дӯстони азиз дуюм ошхона мебошад. дар инҷо ҳезумхона ва ин бошад дуюм ҳоҷатхона. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом Тиҷои барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. бениҳоят ҳавлии хуб аст, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед, срочно фурӯхта мешавад ва ба ҳамин навор мунбаъ анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 937 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон. ва ин дӯстони азиз бари бино мебошад, чӣ хеле ки мебинед ҳам аз ин тараф раҳ аст, ҳам аз ин тараф ҳам раҳ мебошад. дар инҷо дарвозаи ҳавлӣ.